Салом алейкум, дӯстони азиз, созен, азен, саломатиё, хубай? Дилия Шоп омадагием, духтарако. Эълон, эълон, магазини нав кушодагиай Дилия. Марҳамат, имрӯз ма шумода обзор мекунем. Амқа борои хушровардай, бори Дубай, бори Туркӣ, хулас, беҳтарин киртои фасон дар Дилия Шоп шуморо интизорай. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, инами шашум дарвозае, духтаро. Инами шашум дарвоза ки ворид гаште, диден, ряди магазинои шишагӣ мешава. Якум магазин, магазини ина Дилия Коллекшн навистагай. Биёен, духтаро, як борак бинен. Мана магазини нав, беҳад хушрӯ. Чӣ намуд киртая мебинен, дидена, ҳамаш бори Дубай, киртои фасони Дубай. Духтарако, успеть кунен, ки тамом нашава. Ва чӣ хеле ки медонен, Дилия ҳама вақт шумода арзон метия. Мана беҳтарин интихоб дар ҷои Дилия, духтаро, биёен. Ва, духтарако, нигоҳ кунен, ҳамиқа киртои фасон овардагиай, ҳамаш киртои Дубай. Духтарако, марҳама, духтагӣ тайёр, вышивкадор. Ина Дилия Шопда акция рафтестай. Ҳаминора чанд мефурӯхтӣ пеш? Ё 800 будам, ба хотири канали шумо 520 скидка. Дидена, духтаро, ина бо биён, ҳама ҷора муқоиса кунен, бинен нархора. 800 сомона киртаяй, шумода 500 сомон кардагиай Дилия. Магазини нав кушодагиай, духтарако, марамат, биёен. Ина 500 сомони киртои поплини дубайский оригинал. Мана киртои фасони бад, ина бинен, охи чӣ хушрӯча, дидена, пешош вышивка дора, устиношкати барои шумо 500 сомон шудагиай. Баъд ана ира нигоҳ кунен, духтаро, иам беҳад фасонай и ваяй бренди Глория. Духтаро, Глорияра хитон медонен, ки киртош ҳамаш ай 1000 болояй. Чи бархташ, бархтош 2000 сомонай, ана поплинош ҳамаш ай 1000 болояй. Ира, Дилия, чанд сум кардӣ? Бовар мекунен, хеле нарх ягон ҷода нестай. Барои шумо, тамошобинони азиз, барои магазини нав кушоданаш Дилия ёра 600 сомон кардагай. Бовар кунен, Глорияра хитон гирифтаген, медонен, духтарако. Марамат, дар кортон боша, биёен. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, шашум дарвоза, ряди магазинои шишагӣ мешавад. Якум магазин аями шашум дарвоза, тарафи Тиллобозор дроен, якум магазин, магазини Дилия Коллекшн. Вай шастай, плакачон ҳастай. Омада наметонен, бинависен, дар равакак доставкатон мекунанд. Ина аз наздик нишон тиём. Ина дидена, хушхабарияй, ки шумо насияям гирифта метавонед. Ина бо корти Алиф шумода насияям метиҳанд, қарзам метиҳанд. Духтарако, марамат, киртагир бошен, ҳатмани ҳатман омада аз Дилия Шоп харидорӣ кунед. Хушхабар, духтаракои хушрӯ, медонен чи? Дилия Шоп ҳам магазини нав кушодагай, ҳам шумо да, духтаро, намхе киртои Дубай, поплинои оригинали 800-900 сомонара 500 сомон кардагай ба хотири кушодашавии магазини нав. Ина биёен, киртои Дубая 500 сомонӣ аз Дилия Шоп харидорӣ кунен. Поплинакоям хушрӯ, ина нигоҳ кунен, худаш маълум ай. Охи, духтаракое ки Дубай мепӯшанд, худшон медонанд, ки и киртоҳо чанд сумай. Ҳозир бошад, акция шидагиай, 500 сомон. Баъд медонед чи, духтарако? Қарза метиҳанд шумода, бо корти Алиф метавонед, ки насияам бигирен. Анамихе киртои фасони Дилияра ман рақамошонам мемонам дар рӯи экран. Духтарако, агар омада натонен, бинависен, доставкатон мекунанд. Лекин агар омаданӣ бошен, пас биёен бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, шашум дарвоза, якум магазин, ряди магазинои шишагӣ, плакатшон аста, Дилия Коллекшн. Марамат, биёен, аз наздик бинен, духтарако, боварӣ дорум, маъқултон мешавад. Иҷада киртои фасон бисёр дорад Дилия. Ҳама намуди киртои Дубае, ки 800, 900 сомон, 700 сомон буд, ҳамаша 500, 600 ам хеле арзон кардагай. Бо ҳам қарз метиҳад. Духтаро, марамат, биёен. Ина, духтарако, грандиозный акция барои кушодашавии магазини нави Дилия Шоп. Нигоҳ кунед, двойкачара диден, чӣ хел хушрӯвай? Ҳамаи ҳами кори дастиай, 1200 сомона двойкаи бренди Глория. Глорияра худтон медонед, ки ай 1000 болои либосош. Ҳозир бошад, 800 сомону двойкара 800 сомон кардаган. Ҳам хушрӯвай, духтаро, нигоҳ кунед, брюкашкати дигар цветошам ҳаст, ҳозир якта ба якта нишон метиҳем. Бори Дубай, якум сорт. Каседа дар кораи, ҳатмани ҳатман Дилия Шоп биёен. Магазини навш, бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, шашум дарвоза. Духтаро, ина бенигин хоҳен, инаи варианташ бенигинакай. Шашум дарвоза, якум магазин, ряди магазинои шишагӣ, духтаро, Дилия Коллекция навистагиай, ваяш плакаташ ҳастай, ба осонӣ меёбен шона. Мана, марҳамат, бинен, чӣ хел хушрӯчай. Мана цветчам бинен, чӣ хел фасонай. Инаҳа бренди Глорияра духтаракое ки гирифтагиян, медонанд, ки чӣ хел борош качественный ай, хушрӯай, необычный ай. Марамад, 800 сомон. Бо биёен, муқоиса кунен, ҳама ҷора нархҳоро бинен. Инам хеле двойка ра ягон ҷо дар ин нарх намеёбен. Тамошобинони азиз, як чизи дига: корти Алиф кати акция ваям насияяман. Корти Алиф кати анами аксияро метонен насия бигирен. Марамат, бинен, чӣ хел хушрӯй несиёшам, фасон буда, иш бо дигар хел буда я кори дастӣ. Марамат, муроҷиат кунен, размер о ҳастай. Дар авакак доставка тон кунанд ё ки биёен. Шок, шок, шок! Духтаракҳои азиз, нигоҳ кунед, инами крепо 900 сомон кам нестай. Марҳамат, ина касе ки крепои Дубай гирифтагай, худаш медонад, ки чанд сима крепанд. Ҳозир бошад, дар Диля Шоп омадай. Диля магазини нав ки шудагай, аксияи грандиозный сар додай. Марҳамат, 600 сомона, 600 сомон. Ира бинен, чӣ хушрӯ! Раҳмат. Ина, духтарако, дидена, барои шумо ҳамаи ҳамина 600 сомонӣ кардагиан. Крепои Дубай ҳам материалаш фасонаи ҳарир, креп бисёриё медонанд. Ҳозир ҳама нами намуд кофтаистиян. Бовар кунен, ҳам қасабукакай, ҳам хушрӯакай, ҳамагӣ 600 сомон. То размер и чандай э? То се иксела ҳастай, духтарако. Баъд медонен, корти Алиф кати ваям насияам метиҳанд, туна қарза метиҳанд. Марамат, хоҳен, биёен, аз наздик пӯшен, бинен, харидорӣ кунед. Хоҳен, нависен, доставка тон мекунанд. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, шашум дарвоза дай Диля Шоп. Инами шашум дарвоза ворид гаштаен, магазинҳои шишагӣ, якум магазин Диля Коллекшн. Мана, марҳамат, беҳтарин вариантҳо бо нархи дастраси дастрас. Ҳамин материалне ки зурая, на рангш мерава, на овда медроя. Хулас, фасони бадай, духтаро, интихоб кунед. Ина, духтарако, боз ҳам аксия. Нигоҳ кунед, ҳариру крепои Дубай, духтаро, инамино 900 сомон кам нест. Бовар кунед, духтаро, бо биёен, бинен. Лекин Диляшоп аксия эълон кардагиай барои подписчик о, барои муштариё, барои кушодашавии магазини навш. Нархошона ҳамагӣ 600 сомон кардагиай. Марҳамат, ина ҳам роҳатай. Бовар кунед, духтарон, хушрӯи материалош, крепои Дубай саббукакане, ҳариру крепои Дубай. Мана, размер о ҳамаш ҳастай. Чӣ размер е дар корайтона, марҳамат, интихоб кунед, дар вакак доставка тон кунанд. Харидорӣ кунед, духтаро, ё ки биёен бозори Корвон, тарафи ира хушрӯа. И то чанде размер аш? То се иксела ҳастай. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, шашум дарвоза, ряди магазинҳои шишагӣ, магазини як мешавад Диля Коллекшн. Вайш ҳастай, плакачон ҳастай, ба осонӣ меёбен. Э, қахшрӯа ё! Мана, марҳамат, духтаро, ва иқа сабукакане. Бовар кунен, аҷоиботай материалш, духтарако. Корти Алиф кати насияя метия. Марамат, дархост кунен. Духтарако, успеть кунен, ки аксияи калонтарин рафтестай. Нигоҳ кунен, як баробар анами кирто арзон шид, 1200 сомонай. Моли Дубай дар Диля Шоп ино медонен чанд сумай? 600 сомон. Бовар мекунен, 600 сомонӣ киртои Дубай. Ин магазина нав кушодагай, барои ҳавай, барои шумо, духтарако, аксияи грандиозно эълон кардай. Мана, марамат, кадомеша мегирен? Дубай якум сорт, ҳамагӣ 600 сомон. Материалошон хушрӯай. Марамат, кас седа дар курай. Баъд медонен, инами рахтон медонен, духтаро, инами кирто чандай? Рима бинетиай, Рима бинети, 900 сомон, 800 сомон кам нест. Ирам 600 сомон кардагиай Диля. Баъд хубиш бо дар чиай, ки, духтаракои азиз, қарза метия шумода. Марҳамат, корти Алиф кати метонен насия гирен. Ира бинен, ҳамаш брендои машҳур, духтарако, ҳамаш куртои беҳад фасони Дубай бо нархи дастрас дар Диля Коллекшн пешниҳод шудагиай. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, шашум дарвоза, ряди магазинҳои шишагиам. Шашум дарвоза ки ворид гаштен, якум магазинай. Марҳамат, Диля Коллекшн, биёен, бо нархҳои дастраси дастрас анамихе киртои Дубая харидорӣ кунен. Имрӯз Диля ҳамара арзон кардай, духтарако. Нигоҳ кунед, хостум анамин намуд киртоошам нишон дим. Ҳамаш киртои Дубай, беҳад сифатҳои хуб доранд. Иёра чанд кардӣ? Ё да асл 1300 будан, барои канали худат 1000. Ина диде на, духтарако, 1300 сомона киртои Дубай барои шумо 1000 сомонай. То охири наворо тамошо кунен. Инҷа кирта бисёрай, ҳамаш да акция рафтестай. Бо корти Алиф кати қарзам шумода метиҳанд. Марамат, касе да дар корай, магазини нави Дилия биёен. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, шашум дарвоза, духтаро, якум магазин, ряди магазинои шишагӣ. Чорта расцветкаи фасон дора, 1000 сомонӣ, духтаро, размеро ҳастай. Омада наметонен, бинависен, доставкатон мекунанд. Баъд и киртора бинен ва ира бинен. Ё чандан? Ё да асл 1800 будан, 1200 барои. Ина, духтаро, 1800 сомона платьёи Дубай, 1200 сомон барои шумо. Иҷода ҳози бо дигар намудшам астай. А ин намудуш чӣ? Ина мешавад 900 метум, 1200. Ира 1200 сомонаша 900 сомон да метиҳанд. Моли Дубай, духтаро, платьёи фасон. Ина, марамат, касе киртои намхе вавски гуфти гапо мекофт, Дилия Шоп биёен. Э, ира бинен, ира бинен, ухи хушрӯй. Ай ҳами чанд ҷода ман видео кардагим, лекин ин моделаш набуд. Ин модела бинен, чӣ хушрӯвай. Ё чанд пула? Ино бо ипеки туркиян. Ёро ҳазорӣ мефурӯхтем, барои канали шумо 750. Ва, духтаро, диде на, ман ҳамира чанд бор шумо да тавсия дода будам. Диде, нархҳо чӣ хел буд? Ина Дилия чанд сум кардай? Магазини худаш дам видео кардагӣ будам, 1000 боло буд, ҳозир боша 750 сомоне. Марҳамат, успеть кунен, размеротон боша, биёен, харидорӣ кунен, бурд мекунен. Баъд иҷада бо як киртаи фасони туркии дигаям ҳастай. Мана, иам туркияя, и органзаи турецкия, духтаро, марҳамат. И чанд пулай? Ирам 750 метия. Хушрӯвай, дар ҳақиқат ҳам кирторш фасонай, духтаро, баростӣ. Бо биёен, аз наздик як борак бинен хитон. Бори дигар такрор мекунам: бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, шашум дарвоза, ряди магазинҳои шишагӣ, якум магазин меша Дилия Коллекшн. Ина биёен, ҳама намуди киртора бо нархи дастрас харидорӣ кунен. Духтаракҳои азиз, ина, марҳамат, дар Дилия Коллекшн инчунин анам хеле ипекоям ҳаста. Ипекои хушрӯ, кори дасти рафтагиай, беҳад фасонакай. Нархҳои инора боша, Дилия, чанд сум кардӣ? 500 сомон. Ина диден, чӣ фасонакай, чӣ хушрӯвай, 500 сомон. Марамат, каседа дар корай, анами ипекои хушрӯ 500 сомонӣ, омада аз Дилия харидорӣ кунен. Рангош беҳад фасонакай, духчам хушрӯвай, 500 сомон. Анау ҷинс чанд сумай? Турецкияй, ина ҷинсакам, духтаро, ина 800 сомона ҷинс бошад, дар Дилия 500 сомон шид. Бозори Корвондаяй, тарафи Тиллобозор, шашум дарвоза, якум магазин мешавад, яди магазинҳои шишагӣ. Духтаро, ҳози магазина нав кушодагиай, барои ҳавай ҳама чиша арзон кардагиай. Успеть кунен, духтаро, марамат, биёен. Ина чӣ намуд киртае ки гирифтаниен, харидорӣ кунен. Бовар кунен, духтарако, ягон ҷодаку инами бархто ҳамин нарх нестай. Ина, марҳамат, Дилия магазини нав кушодаи, ҳама намуди киртооша арзон додестай. Ҳами бархто 1700 сомона бархтай, барои шумо 1199 сомон кардагиай. Марамат, тамошо кунен. Ҳозир ман дига моделошам ҳамаша нишон метам. Дидена, кори дасти рафтагиай, сангчои оригинал, органзаву королевский бархат комбинированный шидагиай. Аз ин сабзшам ҳастай, сабзшам и рементам доштай, и ремешокам дора. Духтаро, хоҳен, рементш кати мепӯшен, хоҳен, бе ремент. Ира абадук буре хушрӯа, 1199 сомон бархти 1600 сума. Бо хубиш медонен дар чай? Дилия Шоп инора шумо да қарза метия, корти Алиф кати насия метия. Марҳамат, инаи моделоям 1199 сомон шид. Дар ҳақиқат ҳам борош арзон кардагиай. Духтарако, биёен магазини нави Дилия, бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, шашум дарвоза, ряди магазинҳои шишагӣ, якум магазин мешава. Ва ира бинен, Рима Бинети, 1600 сомона, барои шумо 1199 сомон. Амбрешам диден, духтаро, чӣ хушрӯвай. Мана ина кам мондагиай, барои мо акция эълон кардагия. Дига бархто тамоми нархая. Ва ёша бинен, духтаро, бархтора диден, чӣ хел фасонай. Мана, марҳамат, кадом меша мегирен. Инам хе королевский бархтои оригинали фасон, ҳамаш барои шумо 1199 сомон дар Дилия Шоп. Мана, духтарако, иша диден, ишам фасона, ишам аҷоибот. Киртош ҳамаш эксклюзивай, духтаро, ҳар ҷода нестай. Инаи қисмам биненда, чӣ хел киртаакҳои фасон бисёр дора. Хулоса, ҳамаи ҳамино бо нархи дастрас дар Дилия Шоп пешниҳод шудагиай. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. Хайр, тамошобино, саломат бошед.